салом дӯстони азиз, барои шумо пешниҳод менамоям як намуд хӯроки бениҳоят сепоро. дар аввал моҳиро каме мурҷ, намак ва оби лимон ҳамроҳ мекунем, як тараф мегузорем. дар дигча каме равған мерезем, пиёзро меандозем, сабзӣ ва картошкаро бо ҳамин тарз реза мекунем, меандозем, каме мурҷ, намак ҳамроҳ мекунем ва каме дигар об ҳамроҳ мекунем. болои дегамонро мепӯшонем то ки мулоим шавад. баъди мулоим шуданаш моҳиро ҳамроҳ мекунем. аз болои моҳӣ каме оливкаро мегузорем ва каме дигар томат ҳамроҳ мекунем. мурҷу намакашро ҳамроҳ мекунем. болаашро маҳкам мекунем. баъди болаашро маҳкам кардан хӯроки мо дар муддати 10-15 минут тайёр мешавад.